Мадина Ақназарова шавҳар кард. таи чанд рӯзи ахир шабакаҳои иҷтимоиро як навори сарояндаи ҷавону зебо ва муваффақу машҳури тоҷик Мадина Ақназарова ба қавли тарконд. навори мазкур аз як муҳити тӯёна бардошта шудааст ва дар он як гурӯҳ сарояндагон ва меҳмонон бо шавқу завқи зиёд суруд хонда рақсу бозӣ мекунанд. дар навори дигар ки ин сароянда дар саҳифаи Инстаграмаш нашр кард, арӯсе дида мешавад ки дар тан либоси миллӣ дорад ва рӯяш бо рӯймоли калони сурх пӯшонида шудааст. маъмулан дар бадахшон духтарон дар тӯи арӯсиашон чунин либос пӯшида рӯяшонро бо рӯймоли сурх мепӯшонанд ва шояд аз ҳамин сабаб баъди пахши ин наворҳо дар байни мардум овозае паҳн гашт ки Мадина Ақназарова ба шавҳар баромада навори тӯи арӯсиашро дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр кардааст. пас аз тамошои ин навор даҳҳо нафар мухлисони ин сарояндаи овозадор ба мо занг зада ҳақиқат доштан ё надоштани тӯи арӯсии Мадина Ақназароваро пурсон шуданд. ба хотири фаҳмидани ҳол мо ба рақамҳое ки дар саҳифаи расмии Мадина Ақназарова барои тамос гузошта шуданд занг задем, вале ин занг беҷавоб монд. Мадина Ақназарова яке аз сарояндагони хеле машҳур буда ҳазорон ҳазор мухлис ва ҳаводор дорад.